шайх Муҳаммад Хоблос. Пайғамбари дӯстдори мо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам ӯ мегӯяд ки дар ин дунё ҳамчун раҳгузар, ҳамчун ношинос, ҳамчун мусофир бош. Ин дунёе ки ҳамаи мо дӯст медорем, ин дунёе ки ҳамаи мо ба якдигар мусобиқа мекунем, ин дунёе ки мо барош худмона мекашем, ин дунёеро ки мо қапидагием сараш надодастем. И иллюзия, и ҳақиқат надора. Чӣ эътиқодид мебарӣ? Чиро шумо қабул кардастен? Барои чӣ ма дар ин дунёём? Мақсади ҳаёти ма дар чие? Агар ин ҳаёт барои ӯе ки дар пеши Аллоҳ саҷда кардан набоша, пас барои чие? Пас чӣ кор кардан дар курай? Барои чӣ? Бародарону хоҳарони ман, илтимос тавба кунен. Илтимос ба сӯи Парвардигорот бозгард. Илтимос будонед ки шуморо марг интизора. ҳар яки шуморо марг рақама намедона. Марг ранги пӯста намедона, марг нажода намедона, марг дина намедона. Марг фармони Аллоҳа интизора, яъне ба фармони Аллоҳ меояд.